дар ноҳияи муъминобод чун дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар омодагиҳо баҳри дар сатҳи баланд ва муташаккилона доир намудани маъракаи муҳими сиёсии интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва вакилони маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ вусъати тоза мегиранд. Дар ҳамаи участкҳои интихоботӣ ҳавзаи интихоботии муъминобод рақами 38 корҳои омодагӣ ҷиҳати дар сатҳи баланди ташкили доир намудани интихоботи дар пешистода идома дошта, бо аҳолӣ оид ба иштироки фаъолонаи онҳо дар маъракаи муҳими сиёсӣ корҳои фаҳмондадӣ баромонда шудааст. Бинои участкҳои интихоботӣ мутобиқи талабот ҷиёзонида шуда, то ин замон рӯйхати интихобкунандагон тартиб дода шуда, ҳамаи участкҳои интихоботӣ бо ҳуҷра ва нуқтаҳои махсус, хонаҳои модару кӯдак, ёрии тиббӣ, утоқи корӣ, комиссияи интихоботӣ, навиштаҷотҳо, нишонаҳои сари роҳӣ, мизу курсӣ ва дастуру ҳуҷҷатҳои лозимӣ таъминанд. имрӯз омодагиҳо барои баргузор намудани интихоботи маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ва Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи ҳавзаҳои интихоботӣ идома доранд. аз ҷумла ҳавзаи интихоботии муъминобод рақами 38 ки ба он ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳин ва муъминободу Ховалинг шомил карда шуданд. 107,490 нафар интихобкунандагонро ба қайд гирифтаем. ва имрӯз участкаҳои интихоботӣ ҳудуди ҳавзаи интихоботӣ барои баргузор намудани интихобот омодаанд. ҳамаи маводҳое ки барои баргузор кардани интихобот аз ҷумла ҳуҷраҳои овоздиҳӣ ва маводҳои дигаре ки раванди интихоботро муайян мекунанд омода карда шуданд. ва комиссияи марказии интихобот райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавриди баргузор намудани интихобот ҳамарӯза дар робита аст бо ҳавзаҳои интихоботӣ ва мо ҳамарӯза аз натиҷаи корҳои ба анҷом расондашуда ба комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот пешниҳод мекунем. мутобиқи моддаи 6 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар Тоҷикистон халқ баёнгари соҳибихтиёрӣ ва сарчашмаи ягонаи ҳокимияти давлатӣ буда, онро бевосита ва ё ба воситаи худ амалӣ мегардонад. ифодаи олӣ бевоситаи ҳокимияти халқ райпурсии умумихалқӣ ба интихобот аст. тибқи меъёрҳои Конститутсия, интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагон ва вакилони маҷлисҳои халқии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ба таври умумӣ баробар, мустақим ва бо овоздиҳии пинҳонӣ сурат гирифта, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ки синашон то рӯзи интихобот ба 18 расидааст, қатъи назар аз мансубияташон ба миллат, нажод, дин, забон, эътиқоди динӣ, мавқеи сиёсӣ, вазъи иҷтимоӣ, таҳсилот ва дороӣ, молу мулк, ҳуқуқи интихоб кардан доранд. Назир Масафаров, Азизулло Саидов барои барномаи ахбор аз ноҳияи Муъминобод.